Кунед, ман аз пушти камера мешам. Хоҳар чӣ гапе дорам, марҳамат, ба шумо мегам. Дар ин ҷо ман гуфтаниам, ки шахсан ман омадам, ҳамаи чизое ки ҳамин ховарак овардай дар дасташ, шарт несте, ки мо ҳама ҳамин чиза шуморо доказать кунем. Касе ки хайр кардааст, касе ки хайр кардааст то ҳола, бигзо хайраш қабул шавад, лекин пушти ду копейке ки шумо хайр мекунед, пушти он нагардед, ки ховар дар куҷо аст, чӣ ба лечение намекунад, чӣ ба пула мегирад. Вай ҳар як бандаи муъмини мусулмон кӯшиш мекунад, ки барои саломатии худаш. Барои ҳам қанд ховаракам кӯшиш дорад, ки барои саломатии худаш пули ягонта шуморо ягон вай намекунад. Ин ховарак намехӯрад ё ки ба ҳамсояшон наметиҳад, барои саломатии худаш истифода мебарад. Ҳозир дар шаҳри Екатеринбургай, квартираш созай, бад нест, шукронаи Худо. Ай квартира заҳмат намекашад дар шаҳри Екатеринбург, танҳо Москва да лозим аст. Иншолло, аз пагоҳ сар мекунем ба духтур, ба духтур. Касоне ки хоҳишманд аст, касоне ки мехоҳа дополнительный хайр кунам, марҳамат, апаҷуна гӯш кунем. Баъд аз он ман карташа қатъи номери телефонаш дар поён мегузорам, шумо метавонед хайр кунед. Ман мехоҳам, ки шумо чунин хайр кунед, ки дасти чаптон нафаҳма. Баъд аз хайр кардантон пишти хайр накунед, нагардед. Агар гаштед, беҳтараш хайр накунед. Ягон чиз шумо лозим нест, нақш дуо кунед. Суме ки дар карташ партофтен, илтимос, пиштиш нагардед, нагем, ки мақсад итоаташед. Кӯшиши ғайрати ин ховар ҳамаш барои саломатии хичай. Ина карташ, картаи хичай, Гулшан Азизова. Ин карта ба номи шумо, ба номи апаш кардагия. Апаш дар ҳамин шаҳри Екатеринбург аст, дар хона як занак ҳаст. Бисёр бачаҳоро, бачаҳои шаҳри Екатеринбурга ҳарчи гуфтам, ба хотири чи? Ба хотире ки занака. Ҳеҷ маҳал мо мардако аз пишти занак, мисол, аз пишти занак намегардем. Оле ҳарчи гуфтам дар бораи дар ҳамин шаҳри Екатеринбург занакҳое ҳастанд, ки мисли мардака миёнашон бастагӣ, анамин корҳоро пеш бурдам ба ҷои мо, барое ки бисёртар мо аз занакҳо дур мегрезем. На он ки гуфтанӣ будам, ки мақсад аз ҳама занакҳо, аз бисёртар мо мехоҳем, ки кӯшиши ғайрати худро, яъне ёрдами худро ба хоҳар, апо, ба занҳо расонем, ки онҳо кӯмакталаб ҳастанд. Миннатдорам, бародар. Бародарони азиз. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Сухан ба номи Худованди бахшандаи меҳрубон сар мекунем. Бародарои азиз ва меҳрубон, аз ҳамаи шумо мо миннат дорем, аз номи хеле ҳамин хоҳаракмон миннат дорем ва блогерое ки видеоҳои ҳамон хоҳарака гирифтан, дар каналҳошон партофтан, аз номи ҳамоҳани мо миннат дорем. Ва бародаро, як чиза қайд мекунем, ки ҳамун одамое ки хайр мекунанд, раҳмат ба ҳамун бародарон. Одамое ки хайр намекунанд, дар ҳаққаш дуои нек мекунанд, раҳмат ба ҳамонҳо ҳам. Ва одамое ки дар таги комментариҳои блогеро, ки видеои ҳамун хоҳарака партофтагӣ будем, комментария менависанд, ку э, ту дурӯға гуфтаи, сусаку, аз номи ҳамаи он блогерое ки видеои ҳамонро партофтанд, аз номи ҳамаи ҳамон ман ҳам раҳмати хидмат мерасонам, алалхусус аз номи худам. Ва бародаро, Худованд мега, ки ту, мега, ба дасти ростат, мега, хайр ки, мега, дасти чапа дарак наёвад. Чӣ дар корай дар таги комментариҳо менависен ҳар гапи чап? Валло, қасам, барои мо зебанда нест. Коре кунем, ки не мо хафа шем, не ҳамун блогер, не ҳамун хоҳарак. Ҳамун хоҳарака як намуди кадагиен шумо, ки валло қасам мехӯрам, ку гуфти гапҳо бисёр роҳафтода шидагиай мардами мо. Накунед, дар кор неста. Ва як канала мегум, ки канали исломӣ ҳаста, иншоаллоҳ дар тагш ҳаста, дар таги ҳамин ссылка ш ҳаста, дар таги видео. Шав прямой эфир рафт дар ҳамунҷа, ҳамун хоҳарак дар ҳамунҷа ҳамаи, валло қасам, оби чашм мекуна ку одамое ки бад мезананд. Валло қасам, бисёр зебанда неста барои мо. Илтимос мекунам, ва бародарое ки дар Москва ҳастен, дар тарафи метро Домодедово ва метро Алтуфьевода, бародаро, ҳамун тарафода мо да квартира дар корай, квартира дар корай, ки ами хоҳарака барем, дар ҳамунҷа тавбат бигирем. Кадоме ки метавонед, ин ҳамин номрора дидесен, ан ҳамин номро, номрои картаи худи ҳамо хоҳаракай, номрои телефони ҳамо хоҳаракай, қатъи ҳамо хоҳарак хитон гап занед. Ва одамое ки мегӯянд, ки як тини ҳамурат мехӯрӣ, сумша мехӯрӣ, бародаро, бисёр кори хато мекунем, бисёр кори ночизе барои мо раво мебинем, блогера. Валло биллоҳ мегӯм, ягон тай ҳамон номри мо несте, не номри картай, не номри картай, не номри телефоне, ягон чизай мо несте. Валло биллоҳ қасам мехӯрам, ҳамаш чизаи ҳама хоҳарака. Занг бизанем, пеши аз як таҳмат кардан, як сухани бада гуфтан дар ҳаққи мо блогеро, ай ҳамо хоҳарак бипурсем. Дар ягон ҷо картаи ҳамуро алиш кардагӣ нестам. Карта картаи ҳамо хоҳаракай, номер номери ҳамо хоҳаракай. Мо мемонем, ки дар мо гап нашава. Мардими тоҷики мо фақат мегӯяд, ки чи нунша хӯрд, иша хӯрд, уша хӯрд. Валло биллоҳ айбай. Прямой эфири ҳамо хоҳараки шанами имшаве ки гузаштагӣ бад, валло биллоҳ, битроен гӯш кунед. Дар ҳамун ҷани комментариё ки прямой эфир рафтеса, мардими тоҷики мо чилико шох намешаванд ай суханои қабеҳа, ки фардо дар назди Аллоҳ мо чӣ ҷаҳо метем, гапҳои қабеҳ мезанем. Боқӣ дар амони Аллоҳ бошен, Аллоҳ нигаҳбонтон боша, бародаро. Кадоме ки метавонед, чӣ қадаре ки метавонед, дар ҳаққаш метонистагитона хайр, ки наметонистагино чӣ кор кунед, дар ҳаққаш акаб дуо кунед. Вассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату. Дар охир бо видеоша мебинем. Барои ма медорем, хайр худтон амал мекунед. Ина бародар, чӣ хеле ки коғазое ки мана нишон додан, ман боз мегӯм, бародарони азиз, ман бисёр гапҳо шунидастам, шарт неста ки ман гӯм. Бародарони азиз, ина коғазое ки амо ака нишон додан, ҳамаш дар наздамай. Кадомед ки дар ҳамин шаҳри Екатеринбург ҳастен, марҳамат, биёен, бемалол, ягон ҷои вай неста, биёен, бубинен, шоҳид шавен, коғазона бубинен. Ина акамон нишон додантона. Ва бародаре ки масалан дар бораи ман видео кардан, дар ин бародар вай кардан, ман хабар надоштам. Вақте канали юдр омадам, баъд хабардор шудам. Бародари азиз, аз шумо хоҳиш карда мешавад, ки хеле гапҳои мақсад вай накунед. Ҳамаш чӣ дар шаҳри Екатеринбург бошам, чӣ дар шаҳри Москва бошам, чӣ дар Душанбе бошам, бародарҷонам мара кӯмак карда истоданд. Хайр, ин бародар хабар надошта, на хабар шидан омадан. Илтимос мекунам, пеш аз видео карданотон, пеш аз мақсад сухан карданотон, аввал бо ман тамос гирен, ҳақиқата бифаҳмен, баъдан видео кунен. Мақсад ин ба ин мақсад гап нагӯед. Ман бисёр гапҳо шунидистам. Миннатдор ҳастам аз ҳамаи бародароне ки маро мешиносанд, саҳми худшонро мегузаронанд, аз блогерони тоҷик, аз ин бародар ки дар назди мо, миннатдор ҳастам, ва аз ҳамаи шумо, аз фонди хайрия акаи Сиёвуш ва акаи Абубакр ва дигару дигаро, аз ҳаматон миннатдор ҳастам. Ва шукронаи Аллоҳ мекунам, ки мақсад ҳамин апае ки дар назди мо ҳастанд, моро ҷо кардан. Ман аз ин апа миннатдор ҳастам. Бо фикр накунед, ки ман мақсад ира мешиносам. Мисол, савол ҳастанд, гапҳое ки шумо мегӯед, ки мешиносед. Не, бародаро, ман намешиносам. Ё ҳамин хел бо апаи мо дар ҳаминҷа кор мекардан. Апаи мо фарзандаш маъюб аст, мақсад дар ҳаминҷа кор мекардан, оварда дар ҳамин ҷо то дар Москва квартира ёфтан ҷо кардагиан. Дар шаҳри Москва, дар шаҳри вай ёфтан, метро Домодедово ё метро Алтуфьево. Мақсад ман квартира ҷустуҷӯ карда истодам. Бародаро, агар метавонанд, кӯмаки худтонро расонед. Наметавонанд, аз шумо хоҳиш карда мешавад, ами як хоҳаряки инвалид аз шумо хоҳиш карда мешавад, ки дар ҳаққам гапҳои қабеҳ нагӯед, дар ҳаққам дуо кунед, фақат ҳамон дуои хайр кунед. Наметавонед, дуои хайр кунед, гапҳои қабеҳ нагӯед. Ман будам ҳамун хоҳараки инвалид. Миннатдорам аз шумо. Паноҳтон ба Худо. Саломат бош. Паноҳи Худо, бародарони азиз. Битавонен, ин видеоро поделиться кунен, видеоро ба дигарон расонен. Ҳар он нафаре, ки мехоҳад барои саломатии худ мубориза барад, мо ҳамроҳи он.